салом тамошобинони иззатманд, бо шумо ҳастам ман Шабнам Абдуллозода, иштирокчии ногаҳонии барномаозмони телевизионии Зебосанам 2019. дӯстони азиз, шӯхӣ мекунам, ҳазл мекунам, чун ҳар вақта мо дар толори ҷавоҳироти Тоҷикристал қарор дорем ва ин рӯзномаозмони телевизионии Зебосанам 2019 аст ки айни ҳол манзури шумо гашта истодааст. хотиррасон менамоем ки сарпарасти кулли барнома толори ҷавоҳироти Тоҷикристал мебошад. моро ҳамроҳ бошед. дар бахши муаррифии либоси миллӣ ва ҳамзамон ёдгориҳои таърихии худ аз шаҳри Кӯлоб бону тавонист ки чунон бо як маҳорати суханварии худ ҳамаро ба ҳайрат оварад ва ҳамзамон тавонист ки дар бораи ҳамон ёдгориҳои таърихие ки дар шаҳри Кӯлоб ҳастанд ва ҳамзамон тавонист ки ҳамон зебоии шаҳри Кӯлобро бо назм барои азоёни ҳакамон васф созад. کلابم و حضرت امیر جان دارم، از مرحمتش دلی پر ارمان دارم. شادم زی فضیلتی همه مردانش، شادم که بخیش تاجیکستان دارم. дар бахши ҳозирҷавобӣ ҳар як иштирокчӣ кӯшиш мекард ки ба суолҳо посухи дуруст гардонед, вале аз байни ин иштирокчиён Нушофарин бо қомати расои худ, бо чеҳраи зебои худ, бо гирсувони дарози худ аз байни дигар иштирокчиён чунон чусту чолок буд ки тавонист ба якчанд суол посухи дуруст гардонад. кадоме аз ин таҷҳизот аксаран барқӣ нест? Микроскоп. дуруст, микроскоп. кадоми инҳо камтар аст? марҳамат Нушофарин. Онҳо ҳар ду баробаранд. бале, дар ҳақиқатам онҳо ҳар ду баробар ҳастанд. дӯстони азиз, дар бахши омода намудани хӯриш ҳар як иштирокчии мо тавонист ки ин бахшро ба хубӣ паси сар намояд, вале аз байни онҳо дида Мафтуна аз шаҳри Бостонии Панҷакен тавонист ки хубтару беҳтар ана ҳамон хӯришро омода намояд. ҷон офарин аҳсан. маълум аст ки кадбонуи бениҳоят чақон ҳастӣ ва ба мисли анамин сарошпази машҳури Тоҷикистон. аҳсанат. ҷои ман баҳоят 5. чун солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардааст ва дар ин барнома низ ба иштирокчиён дар бахши тарроҳӣ супориш чунин буд ки бояд дар рӯи мато нақши гулро гулдӯзӣ мекарданд ва дар ин бахш ҳар як иштирокчӣ тавонист ки ин шартро ба хубӣ ба анҷом расонад ва танҳо Саидзода Гулбаҳор аз шаҳри Ваҳдат тавонист ки тезтар ва хубтар ин шартро ба сомон расонад. сазовори 5 тангаи тиллои Гулбаҳор Саидзода мешавад, чунки аввалин шуда тамом кард. дӯстони азиз, ман фикр мекардам ки танҳо ман аз мор метарсам, вале дар асло чунин набудааст. боз дар барнома буд иштирокчие ки аз мор чунон метарсид, вале дар баробари тарсидан аз ин ҷонвар ӯ кӯшиш мекард ки тангаҳои тиллоиро аз дохили шиша бигирад ва аз рақибони худ ақиб намонад. дар бахши шарти озод маст дар ҳамин барнома се иштирокчии мо тавонист ки ҳунари сарояндагии худро нишон диҳанд ва аз байни онҳо Азиза беҳтарин сурудро замзама намуд. تا بادی صبا را به گلستان گذره هست هیچ کس چون من نمینازد تمنای تو را. ниҳоят расидем ба бахши охирон ки он ҳам бошад намоиши либоси аврупоӣ. дар ин бахш Нушофарин аз байни дигар иштирокчиён ба куллӣ фарқ мекард.
тамошобинони иззатманд, инак лаҳзаи хеле ҳаяҷоновар, чун ман ба шумо ин ҳол як сирро мекушоям. Дар ин барнома боз дубора муҳайкар ёр ва доварӣ намуд. Вале ин навбат ӯ чӣ гуна доварӣ намуд? Инро метавонед рӯзи якшанбе тариқи телевизиони мусиқии Шаҳнавоз соати расон 19 тамошо намоед.